ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоъоти ахбор аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. тоҷикистон бо табиати зебову мафтункунанда ва осори бои таърихӣ таваҷҷӯҳи сайёҳону ҷаҳонгардонро ҷалб менамояд. бо тадбир андешиҳои ҳукумати мамлакат инфраструктури соҳаи сайёҳӣ рушд намуда дар ин замина шароитҳои муосиру муфиди истироҳату фароғат барои сайёҳон фароҳам оварда шудааст. шарҳи бештар дар гузориши аҳлиддини Нурулло. рушди соҳаи сайёҳӣ дар шароити ҷаҳонӣ шудан ва пешрафти иқтисод ва саноати кишварҳои олам бахши меҳварӣ ва калидии иқтисодиёти кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонро дар бар мегирад. дар ин раванд тибқи омурҳои созмони ҷаҳонии сайёҳӣ дар соли 2025 минтақаи осиёи марказӣ ва ҷанубу шарқи осиё бахусус давлатҳои атрофи роҳи абрешими қадимӣ ба нуқтаи асосии сайру сайёҳат дар соҳаи туризм ва ҷаҳонгардӣ дар сатҳи дунё табдил хоҳад гашт. тоҷикистон ба унвони давлати мӯътамадин ва дорои ёдгориҳои таърихию узви комилҳуқуқи созмони ҷаҳонии сайёҳӣ созмони милали муттаҳид буда ҳоло кишвари мо дар сархати давлатҳои амну ором дорои имкониятҳои бузурги сайёҳӣ дар радабандиҳои харитаи сайёҳии ин созмони байналмилалӣ ба шумор меравад. дар пайи дастгириҳо ва имтиёзҳои пешбининамудаи ҳукумати мамлакат ҳавасмандии бахши хусусӣ нисбати фаъолият дар соҳаи сайёҳӣ зиёд гардида айни замон дар бозори хизматрасониҳои сайёҳӣ 224 ширкати сайёҳӣ фаъолият намуда истодааст ки ин пеш аз ҳама аз рушди бардавоми ин соҳа дар тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳодат медиҳад. бояд гуфт ки ҷумҳурии тоҷикистон дорои табиати рангину гуворо ва осори таърихии омӯзанда буда барои инкишофи соҳаи сайёҳӣ шароити мусоидро доро мебошад. тоҷикистон боду ҳавои хеле форам дорад. табиаташ мафтункунанда аст. диққати касро дарҳол ҷалб мекунад. кӯҳ дашту даманаш пур аз гулу гиёҳ аст. ҳама ҷо сабз хеле зебост. дар ин кӯҳ пуштаҳо мо бештар обҳои равонро мушоҳида намудем ки табиатро ҳусн бахшидааст. бонуони тоҷик хеле ҳам зебоянд. чеҳраашон хандону гарм аст. пироҳани миллӣ ва чеҳраи онҳо хеле ҳам зебанда аст. рангҳои гуногун дорад ин пироҳанҳо. меҳмонхонаҳо ва хизматрасонӣ дар онҳо хуб ба роҳ монда шудааст. Salam Tajikistan. I love you, all the people. бо таҳкими пояҳои истиқлолияти давлатӣ ҳамдигарфаҳмӣ рушди муносибатҳои дипломатӣ барои муаррифии имкониятҳои сайёҳии давлати ҳуқуқбунёдамон дар ҷаҳон шароити муфид фароҳам оварда шуд. дар ин баробар барои рушди соҳаи сайёҳӣ имтиёзҳои андозию гумрукӣ пешниҳод карда шуд. тибқи маълумоти кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таи 7 соли охир 5 миллиону 634 ҳазору 300 нафар сайёҳон ба кишвари мо ташриф оварда аз минтақаҳои сайёҳии тоҷикистон дидан намуданд. сафари нахустини ман ба тоҷикистон аст. ин сарзамин барои ман писанд омад. ин сарзамини зеборо бештар кӯҳҳо иҳота кардааст ки албатта барои ҳар як меҳмони хориҷӣ писанд меояд. тамъи меваҳои тоҷикистон олӣ аст. боз ҳам имкон даст диҳад бо майлу хоҳиши зиёд ба тамошои сарзамини тоҷикистон меоем. имрӯз дар мамлакат наздик ба 200 меҳмонхона барои қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе 40 меҳмонхона омодаи хизмат мебошад. инчунин 34 хостел, 52 мотел, 7 осоишгоҳ, марказҳои муолиҷавӣ ва 9 адад хонаҳои истироҳатӣ дар минтақаҳои ҷумҳурӣ дар хизмати сайёҳон қарор дорад. гуфтан ба маврид аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи сайёҳӣ ва ҷаҳонгардӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон рушд ёфта ҳузури сайёҳони хориҷиро дар қаламрави тоҷикистон бештар намуд. имрӯз ки ҷумҳурии тоҷикистон узви комилҳуқуқи созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ мебошад ин имкон фароҳам овардааст ки минтақаҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии мамлакатамон дар китоби харитаи сайёҳии ҷаҳон ворид гардад ва ҷумҳурии тоҷикистонро бо минтақаҳои сайёҳӣ кӯҳҳои баланди осмонбӯс ва обҳои мусаффояш ба ҷаҳониён бештар муаррифӣ намояд. дар идомаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба талаботи замон мутобиқ гардондани имкониятҳои хизматрасонӣ барои сайёҳон дар тоҷикистон иншооти инфрасохтури соҳаи сайёҳӣ сохта шуда корҳо дар ин самт ҷараён доранд. аҳлиддин Нурулло, Баҳодур Ҳасанзода, ахбор. дар шаҳри лондони британия кабир олимпиадаи байналмилалии тинигл аз фани забони англисӣ баргузор гардид ки дар он 46 хонанда аз ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуда соҳиби мақомҳои ифтихорӣ шуданд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ.
6 июл хонандагони тоҷик пас аз иштирок дар олимпиадаи байналмилалии тинегл ва ба даст овардани ғолибият ба ватан баргаштанд. Дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе масъулон ва волидайни хонандагон ғолибони ин чорабинии сатҳи байналмилалиро истиқбол гирифтанд. خوشحال از آن هستم که فرزند من در المپیادای بین المللی که در شهر لندن بریتانیای کبیر برگزار گردید اشتراک نموده در آن سزاوار مدال‌های طلا و جام درجه یکم گردید. پرچم جمهوری تاجیکستان را در بین 12 دولت دنیا بلند برداشت. من از 4 بار سپیکینگ، رایتینگ، دیبیت و کویز اشتراک کردم. من صاحب 2 مدال طلا و جام یکم شدم. مینداری خود را میرسانم به پرزیدنت کشور محترم جناب اولی امامعلی رحمان که با ما شرایط‌ها مهیا کردم. 41 нафар аз муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ки аз 23 то 30 июни соли ҷорӣ дар шаҳри лондони шоҳигарии британияи кабир доир шуд, иштирок карда бо гирифтани ҷойҳои намоён Тоҷикистонро муаррифӣ намуданд. در المپیادای لندن اشتراک کردم و جای سوم را گرفتم. نتیجه هایی که امسال ما از المپیادهای بین المللی به دست آوردیم از نظر به سالهای گذشته دوچند زیاد است. یعنی ما کوشش میکنیم که در آینده هم این نتیجه ها زیادتر شوند. раҳмон идрис яке аз хонандаи фаъоли мактаби байналмилалии президентӣ дар шаҳри душанбе мебошад ки бо нишон додани дониш ва маҳорати хуби забондонӣ дар олимпиадаи мазкур аз фани забони англисӣ соҳиби 2 медали тилло ва сазовори ҷойи ифтихорӣ гардид. مراتب دوم است که من در المپیادهای بین‌المللی اشتراک کرده و سر بلند بیرق جمهوری تاجیکستان را بلند برداشته به دولت خود می‌آیم. در المپیادهای بین‌المللی لندن که با نام تینگل میباشد سزاوار جای سوم و 2 تا جای طلا گشتم. ما می‌نداری میکنیم با پیشوای ملت که این خیلی مؤسسه‌های بهترین و همچون رئیس شهر رستم امامعلی برای مؤسسه‌های بهترین کرده و شرایط تحصیل کردن داریم. ёдовар мешавем ки олимпиадаи байналмилалии тинегл тӯли 8 рӯз аз рӯи 3 категорияи синусолӣ ва 2 номинатсия доир гардида дар он хонандагони синфҳои 3 ва 11 аз 12 давлати дунё иштирок намуданд. бунёди муассисаҳои муосири таълимӣ ва таъмини шароити беҳтарини таҳсил дар онҳо аз ҳадафҳои меҳварӣ маҳсуб ёфта дар ин самт бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри ҳавасманд намудани хонандагони муассисаҳои таълимӣ пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. натиҷа ҳамин аст ки хонандагони тоҷик бо истифода аз шароити замонавӣ ва аз худ кардани донишҳои муосир инчунин омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар бонуфузтарин олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда бо гирифтани ҷойҳои намоён парчами миллиро боло бардошта Тоҷикистонро дар хориҷи кишвар муаррифӣ менамоянд. خوانندگان ما نیز در این آزمون سعی و کوشش‌های خود را نشان دادند و سزاوار جایهای نمایان گردیدند. مخصوصا ادریس رحمانوف نیز در صنف‌های بالایی مدال‌های نقره طلا به دست آوردند. مکتب ما سزاوار 4 مدال طلا و زیاده از 8 مدال نقره و مدال‌های برنجی گردیدند. дар олимпиадаи байналмилалии тинегл хонандагони тоҷик аз рӯи номинатсияи малакаҳои қабулкунӣ 1 нафар сазовори ҷойи якум, 12 нафар ҷойи дуюм, 12 нафар ҷойи сеюм ва дар номинатсияи малакаҳои истеҳсолӣ яъне гуфтугӯӣ ва маҳорати навиштан бошад 2 нафар сазовори ҷойи якум, 5 нафар ҷойи дуюм, 9 нафар ҷойи сеюм. дар маҷмӯъ толибилмони тоҷик дар ин олимпиадаи сатҳи ҷаҳонӣ 41 ҷойи ифтихориро соҳиб гашта низоми таҳсили Тоҷикистонро дар хориҷи кишвар муаррифӣ намуданд. در این المپیادای بیرون از دولت المپیادای تینگل که در لندن شد من سزاوار جای سوم و دوم شدم و من پیش در المپیادهای بسیار جا گرفتم در المپیادهای جمهوری ناحیوی و شهری. тинегл олимпиадаи сатҳи миёна буда ҳамасола дар кишварҳои гуногун аз ҷумла шоҳигарии британияи кабир, штатҳои муттаҳидаи америка ва малайзия барои дӯстдорони фани забони англисӣ баргузор мегардад. дар назар аст ки соли 2024 дар ин олимпиада зиёда аз 2140 нафар хонанда аз 846 муассисаи таълимии дунё ва 66 кишвари олам иштирок мекунанд. пирӯзии пайдарпайи хонандагони тоҷик дар олимпиадаҳои байналмилалӣ натиҷаи тадбирандешиҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда ба ҳавасмандӣ ва талоши бештари хонандагони тоҷик ҷиҳати ғолибият дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ замина мегузорад. зоишои Тағоимрод Холмаҳмади Давлат, шаҳри Душанбе,
ахбор. дар боғи ирами шаҳри душанбе даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии ҳунаромӯз баргузор гардид. аз ҷараёни баргузории озмун қамариддин ҳусейнзода гузориш омода кардааст. дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии ҳунаромӯз муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ ва намояндагони касби кори гуногун иштирок намуданд. Иштирокчиён бо гӯшаҳои ташкилнамудаи ҳунармандони мардумӣ ки дар онҳо ҳунари кандакорӣ, чӯбтарошӣ, сабадбофӣ, гаҷкорӣ, оинабандӣ, заргарӣ, мизгарӣ, оҳангарӣ, ороиш аз санг, кулоргарӣ, читгарӣ, зардӯзӣ, қолинбофӣ муаррифӣ шуд, шинос шуда бо маҳсули дасти ҳунармандон ки бо завқи баланд офаридаву сохта шудаанд баҳои баланд доданд. ҳунармандони ноҳияи Тоҷикобод низ дар ин фестивал озмун иштироки фаъолона доранд ва рушди ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Тоҷикобод рушд карда истодааст. ҳунармандони мо баъди озмун ҷанбасти озмун дар ноҳиявӣ даври минтақавӣ дар боғи ирами шаҳри Душанбе ва даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифтанд, иштироки фаъолона кардааст. муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ иброз дошт ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид. барои ҳунармандони асил эълон гардидани соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ такони ҷиддӣ бахшид, зеро барои онҳо шароити мусоид фароҳам омад ки ҳунари хешро инкишоф диҳанд, барои бештару хубтар кардани маҳсули дасти хеш кӯшиш намоянд. дар чорабинӣ зикр гардид ки мақсад аз баргузории озмуни ҷумҳуриявии ҳунаромӯз рушди фаъолияти ҳунармандӣ, ҳис ва нигаҳдории мероси ғайримоддии фарҳангӣ, тарбияи ҳисси зебоипарастӣ, хештаншиносӣ, ҳунармандӣ ва ватандӯстӣ, эҳёи анъанаҳои аҷдодӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва оммавӣ гардонидани суннатҳои беҳтарини ҳунарҳои мардумӣ, тарғиби таҷрибаи пешқадами ҳунармандони варзида, муаррифии намудҳои гуногуни маҳсулоти ҳунармандӣ ва дастгирӣ ва ҳавасмандгардонии ҳунармандон буда, инчунин барои ба шуғл фаро гирифтани аҳолӣ ва беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии мардум мусоидат менамояд. мо миннат дорем аз ҷаноби олӣ ки мо занону духтаронро ба ҳунарҳои мардумӣ ҷалб намуда дастгирӣ карда. мо 60 нафар духтаронро ман соҳиби ҳунару касбомӯзӣ кардам. ҳозир мехоҳам васеътар намоям, атласу беқасамбофиро давом диҳам ва духтаронро ба ин бисёртар ҷалб намоям. дар фарҷоми чорабинӣ ғолибон муайян гардида ҷойҳои якум, дуюм ва сеюми озмун бо дипломи дараҷаи 1, 2 ва 3 сарфароз гардонида шуда бо тӯҳфаҳои молию пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар шаҳри Душанбе даври ҷумҳуриявии фестивали яхмоз, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан ҷамъбаст шуд. Иброҳим Назруллозода гузориш омода кардааст. дар шаҳри Душанбе даври ҷумҳуриявии фестивали яхмоз, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнагишикан ҷамъбаст гардид. дар чорабинӣ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Усмоналӣ Усмонзода, намояндагон аз вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин корхонаву ширкатҳои истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои мамлакат иштирок намуданд. нахуст меҳмонону иштирокчиёни фестивал бо намоиши маҳсулот аз ҷумла яхмоз, дуғоб, шарбати меваҳои гуногун ва обҳои ташнагишикан ки дар даромадгоҳи боғи Куруши Кабир ба маърази тамошо гузошта шуда буд, шинос шуда беҳтаринҳоро муайян намуданд. мо кӯшиш мекунем ки дар давоми фаъолияти соҳибкории худ маҳсулоти ватании худро зиёдтар бо сифати баландтар истеҳсол намуда дар арсаи байналмилалӣ муаррифгари ватани худ бошем. албатта ба ҳама ташкилкунандагони ин фестивал ва махсусан ташаккури зиёд ба асосгоҳи сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ барои ин фазои сулҳу субот ки як фазои мусоиде фароҳам меоварад барои равнақи соҳибкорӣ ва саноати кишвар. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид ки ҳадаф аз баргузории фестивал ин баланд бардоштани иқтидори истеҳсолию саноатӣ, беҳтар намудани сифати маҳсулоти ватанӣ, рушди соҳаи саноати хӯрокворӣ ва содироти ин навъи маҳсулот ба хориҷи мамлакат мебошад. бояд гуфт ки фестивали мазкурро вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ намудааст. баъд аз санҷишу аз назаргузаронӣ ғолибони фестивали мазкур муайян карда шуда дар фазои тантанавӣ ғолибон ва иштирокчиёни фаъол бо диплому сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. муваффақ хонобод бимонед.